ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони варзиши муҳорибаҳои омехта. Дар барномаи имрӯза мо оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳои ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур нишаста лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. лайка чиқиртад қият наркот. мураббии Ҳамзат Чимаев оиди омодагии Ҳамзат ба набард чунин гуфт: давомнокии Ҳамзат дар сатҳи дигар аст. шумо наметавонед ҳамзати ҳозираро ба ҳамон ҳамзати 1-2 сол пеш муқоиса кунед. ин сатҳи комилан дигар аст. ҳоло он мураббии нав дорад ки ба ӯ дар тайёрии ҷисмонӣ кӯмак мекунад. ба назари ман нодонӣ аст ки ӯро бо 1-2 сол пеш муқоиса кунед. ин дигар ҳамон инсон нест. ӯ ба машқҳо хеле ҷиддӣ бархӯрда истодааст. ҳоло ӯ комилан худро ба кори худ бахшидааст. зеро ин як муҳорибаи ҷиддӣ барои унвон аст. аз ин рӯ ӯ ба ҳама чиз бо ҷиддият нигоҳ мекунад. парҳези муносиб, хоб, барқароршавӣ, ҳама чизҳоро риоя мекунад. ӯ дар ҳолати аъло аст, гуфт мутахассис дар нашраи ММА Junkie. албатта Ҳамзат Чимаев айни ҳол дар формаи аъло қарор дорад ва ба набарди ӯ бо дуплеси рӯзҳои ба шумор мондаанд. муҳаммад Мокаев, ҷанговари пешинаи ташкилоти UFC, сабабҳои аз UFC рафтанашро гуфт. аввалан ман бо Манел Капе дар охирон муҳорибаи контракти худ ҷанг кардам. аз ин рӯ ҳама чиз ба иҷрои ман вобаста буд. Мик Мейнард, матчмейкери дивизиони сабуктарин дар UFC, аз Дана Вайт хоҳиш кард ки ин дивизионро нигоҳ дорад ва ӯ ба ҷустуҷӯи ҷанговарони ҷолибтар буд. барои UFC ҷанговарони ҷолиб ин онҳое ҳастанд ки бо зарбаҳо муҳорибаро зуд тамом мекунанд. вале ман дар давоми 2 сол 7 муҳориба анҷом додам. дар дивизиони сабуктарин вазн кардан хеле душвор аст ва баъд аз ҳар як муҳориба ман бештар хаста мешудам. ман 4 муҳориба бо рақибони аз топ 15 доштам ва ҳарчи зиёдтар ҷанг мекардам, камтар ҷангҳои ҷолиб нишон медодам. ту танҳо хаста мешавӣ. ман бо баромадҳои хуб оғоз кардам, вале суст шудам. дигар он гуруснаи қаблӣ набудам. дар хотирам танҳо як ҳадаф буд: унвон. муҳориба бо Пантожа тамом. ман фикр мекардам бигзор ғалаба бо қарори доварӣ бошад, вале фарқе надорад. ман бо Манел дар охирон муҳорибаи контракти худ ҷанг кардам ва агар ман ӯро нокаут мекардам, онҳо ҳатман бо ман шартномаи нав ба беҳтарин шароитҳо ба имзо мерасонданд. вале ман ин ҷангро зуд тамом накардам ва онҳо ин корро накарданд. ба ман рӯи рост гуфтанд: агар шартномаи нав хоҳӣ, баро ва як набарди зуд нишон бидеҳ, шоу нишон бидеҳ. дар синни 23-солагӣ рекорди ман дар UFC 7-0 буд. онҳо бояд фаҳманд ман наметавонам ҳамеша беҳтарин версияи Макаев бошам. дар ҳар як муҳориба бо зонаҳои худ парвоз кунам. баъзан муҳорибаҳо вайрон мешаванд. ин аз рақиб ҳам вобаста аст ва ман ҳис мекардам ки онҳо мехоҳанд маро аз ҷангҳо барканор кунанд, гуфт Макаев. ҳам акнун Макаев мехоҳад аз сари нав бо ташкилоти UFC шартнома бандад. аммо ташкилоти UFC бо Муҳаммад аввалин дараҷа ба Show Contender Series шартномаро пешниҳод дорад. бинобар аз ҳамин сабаб Муҳаммад Мокаев намехоҳад ба ин шартнома имзо гузорад. дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? дар зери видео ҳатман фикратонро нависед. мо бошад мегузарем ба хабари асосии видео. аллакай худи ҳамин рӯз дар шаҳри Каспийски Доғистон як турнири бениҳоят гизала баргузор мегардад, ки дар он ҷанговари тоҷик Анис Ёқубов бо ҷанговари доғистони табор Муҳаммад Мокаев гӯштинг мегиранд. турнир соати чанд оғоз мешавад ва аз куҷо тамошо кардан мумкин аст? худи турнир дӯстон соати 18:00 ба вақти Москва ва бо вақти душанбе бошад соати 8:00 оғоз мегардад. варзишгари мо Анис Ёқубов дар карди асосӣ гӯштинг мекунад. ғайр аз ин, пеш аз гӯштинги варзишгари мо инчунин Юсуф Раисов гӯштинг мегирад. дирӯз маросими вазнкашии варзишгарон бо муваффақият хотима ёфт. дар охири маросими вазнкашӣ варзишгарон муҳорибаи рӯ ба рӯ баргузор карданд. карди асосии турнир соати 23:00 ба вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 1 шаб оғоз мешавад. турнира дӯстон шумо метавонед аз сомонаи Wrestling TV ба таври мустақим тамошо кунед. инчунин дар телеграм канали мо пайвандакҳои бепул, яъне силкаро дастрас карда метавонед. силкаи телеграм канали мо дар зери видео, яъне описание қарор дорад. ба варзишгари тоҷик дар ин гӯштинг муваффақият ва ғолибиятро орзумандем. шумо низ дӯстон дар зери видео дастгирӣ кардани варзишгарамонро фаромӯш насозед ва ҳатман Анис ба пеш нависед. дар ҳамин ҷо бошад мо видеои имрӯзаро ба охир мерасонем. пайгири шабакаи Knockout TG бошед, зеро мо ҳама рӯза хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА пешкаш шумо мегардонем. боқии тансияту хонаобод бошед.